Салом алейкум бардорони 6-7 айфони зуд гирифтагӣ бардорони айфон XR нархиш 3800 сомон. айфон 13 кг нархиш 3800 пачкай батариш 128 г айфон 11 иш 4200 сомон айфон 11 айфон 11 Pro иш 5500 сомон айфон X дорем бо ина айфон X дорем 11 дорем S10 Plus дорем S10 дорем S9 дорем S8 дорем A31 A51 A13 A12 A01 A03 шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини якай сухун бародаро шумо телефони сӯхтагӣ шикастагӣ истифода бурдагӣ шуда гибаред болош мақсад сумтен мешавад хелиам бародаро кадои мақсад територия қирғана 50 фурӯш шабиёра 50 фурӯш ба биёра ай ҳамаи дуконо да бародарам бозорим бирем бигардин ай ҳамаи дуконо 500 600 арзон ҳамаи модел телефон а бача читон мефурад дига ягон кас хелиам мекуна қирғанда барад ҳамин бие шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини якай сухун бародаро любой модель телефона дорем бародаро бина бародаро шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини якай сухун бародаро YouTube да кадои мақсад канал бизан YouTube дам канал дорум телефон тиҷе бизанед да YouTube ҳам бародаро канал дорум дед телефонро тамошо кунед на любой модель телефон ҳастай бародаро ай ҳамаи дуконо да арзон ай бо магазин сухун бозор ра бигардне бо нархи он ра фаҳим бо бина ай любой дукон да 300 400 500 арзон ай 50 фурӯш 50 фурӯш қайқан бирин хелиам мешава бародаро ина тамошо кунед любой модель ҳаст